ассалому алейкум бинандагони арҷманд, мухлисон ва алоқамандони варзиш. гузоришҳои мустақими телевизиони варзиш идома меёбад аз баргузории ҷоми тавҳидбонк вобаста ба рӯзи ҷаҳонии футбол, бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол. ва чӣ гуна ки мо шумо хабар дорем, дар шаҳри хуҷанд шурӯъ аз рӯзи 26-ум дар тӯлури қасри варзиш бозиҳо дар мусобиқаи байналмилалии оид ба футзал бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол бо иштироки 6 даста аз ҷумҳуриёти Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Эрон идома ёфта истодааст. ва ҳол акнун ду даста Искабанк ва Кант ба майдон омаданд. пас аз чанд лаҳзаи дигар дар рӯзи дуюми баргузории ин бозиҳо рақобатро байни ҳамаи ин дастаҳо доир хоҳанд кард. ёдовар мешавем ки дастаи Кант аз Қирғизистон аст ва дастаи Искабанк аз кишвари Ӯзбекистон ва ин дастаҳо имрӯз байни ҳам бозӣ хоҳанд кард. чанд лаҳза пештар аз ин дидори дастаҳои Лиҳаҷан ва Сипар баргузор гардид ва онҷо рақобати бисёр ҳам ҷолиб буд байни ин дастаҳо. махсусан дастаи Сипар тими намояндаи кишвари ҷумҳурии исломии Эронро бо ҳисоби 6-1 шикаст дод ва тавонист ки ғалаба ба даст биёрад. албатта дирӯз низ бозиҳо баргузор шуда буданд. дар ин мусобиқа дастаи сорокомпания бо Кант бозӣ карда буд ва дастаи Кант инро ҳам бояд бигӯем ки дирӯз ғалаба ба даст оварда буд, ғалаба карда буд бар муқобили тими сорокомпания бо ҳисоби 3-4 ва дастаи Сипар бошад албатта дар даври аввал ҳам ғалаба карда буд бар муқобили дастаи Турон бо ҳисоби 7-0 ва акнун имрӯз ҳоло мо рақобатҳои хуб навбатиро якҷо бо ҳам тамошо мекунем. алахусус бозиеро ки пас аз чанд лаҳзаи дигар шурӯъ мешавад дар ин мусобиқа. воқеан иқдоми бисёр ҳам ҷолиб аз тарафи ташкилкунандаҳои ин мусобиқа аст. ҷоми тавҳидбонк ва мусобиқаи мазкур тибқи нақша чорабиниҳои лигаи футзали Тоҷикистон албатта дар якҷоягӣ бо бошгоҳи Сипар дар ҳамоҳангсозӣ бо федератсияи футболи вилоят доир гардида истодааст ва ҳама чиз дар сатҳи бисёр ҳам баланд қабл аз ҳамин мусобиқа баргузор шуда буд. дар як нишасти пеш аз саршавии бозиҳо маросими қуръапардоӣ доир гардид ки дастаҳо ба ду гурӯҳ тақсим шуданд. байни ҳам хуб дар як давр бозӣ анҷом медиҳанд ва ҳатто то либосҳои дастаҳо муайян гардид ҳамчун мусобиқаҳои расмӣ. ва як чизи ҷолиби дигар ин аст ки яке аз иқдомҳои ҷолиби дигари ин мусобиқа ин аст ки инчунин дар давоми ин мусобиқа фестивали футбол низ вобаста ба рӯзи ҷаҳонии футбол бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол баргузор мегардад. ва аз ҳама ҷои ҷолиб ин аст ки рӯзи 28 май дар назар аст ин фестивал ва иштироки яке аз ситораҳои ҷаҳонии футзал Фалкао дар ин фестивал ба нақша гирифта шудааст. ҳоло дастаҳо ба майдон омаданд. хуб омода ҳам ҳастанд барои шурӯъ кардан, барои оғоз кардани рақобат дар қасри варзиш дар шаҳри хуҷанд. ва ҳоло бубинед, як даста аз Қирғизистон, дастаи дигар аз Ӯзбекистон бо эҳтимоли зиёд аввалин бор дар таърихи худ бо ҳам ин даста омбуриза мебаранд. Руслан Ғафуров хуб инҷо дар экранҳои мову шумо қарор дорад. сармураббии дастаи Кант ва дар майдон хуб аъзоёни дастаи Сипар низ ҳоло ҳастанд. чанд лаҳза пештар худи дастаи Сипар бозӣ кард ки гуфтем онҷо бо ҳисоби 6-1 рақиби худ дастаи Лиҳаҷанро хуб мағлуб карда тавонист дар ҳамон бозӣ. ҳоло онҳо як қисме албатта аъзоёни дастаи Сипар рафти бозии дастаҳои Искабанк ва Кантро якҷо бо мо тамошо мекунанд. рақобат оғоз гардида аз марказ ва олакай дар оғози бозӣ ҳуҷуми дастаи Кантро дидем ва бисёр ҳам зарбаи сахт буд. ҳоло биёд мо ба ҳайатҳои дастаҳо таваҷҷӯҳ кунем. дар ҳамин вазъият ҳайати дастаи Искабанк албатта инҷо зарбаи кунҷи ҳам ба миён омад. рақами 2 Илибаев Равшан, рақами 13 Акбар Усмонов, рақами 7 Дунёр Саидахмедов, рақами 6 Ҳусниддин Илёсов, рақами 3 Амал
Увраимов. ҳуҷуми навбати дастаи Кант бенатиҷа ба анҷом мерасад ва акнун бозигарони СК Банк низ имкон доранд барои ба ҳуҷум гузаштан. хуб, ин 5 нафар ҳастанд ки аз дақиқаи аввал ба майдон омаданд. ман барои шумо гуфтам ва бозигарони дигар дар ҳайати эҳтиётӣ Акмал Ҳазратқулов рақами 1, рақами 10 Себастьян Мужаев, рақами 9 Дилмурод Шавкатов, рақами 15 Суроб Рузмитбаев, рақами 12 Жавлон Аноров, рақами 21 Элдор Нигматов ва Константин Свиридов сармураббии дастаи СК Банк аст. ҳайати тими Кантро ман ҳоло барои шумо хоҳам гуфт. 5 нафаре ки дар майдон ҳоло бозӣ карда истоданд. рақами 1 Пинзаев Чингиз, рақами 10 капитани даста Ислом Қадирбек Улу ва таҳти шумораи 7 Жулдушбек Шабданбек Улу, таҳти рақами 88 Азамат Раҳмонқулов, рақами 77 Аянбаев Одил ва бозигароне ки дар ҳайати асосӣ нестанд. рақами 9 Бекзод Султонбеков, рақами 21 Кайрат Туткучев, рақами 29 Азамат Улу Милисбек, рақами 8 Жинишбек Замирбеков, рақами 11 Нурсултон Салимбеков, рақами 2 Акжол Ҳамидов ва рақами 6 Эрмек Айдарқул Улу ва сармураббии ин даста Руслан Ғафуров. ҳоло бозигарони дастаи Кант боз ҳам буд тубасанд ва инҷо Жинишбек бозигаре ки масалан ин Жулдушбек аст. тӯбро ба буз даровард аз аут зада аз майдон берун карда мешавад. дигар бора бисёр ҳам ором бозиро шуро кардан дастаҳои СК Банк ва Кант. байни ҳам нобаста аз ин ки дар оғоз як ҳуҷум ва як зарба аз тарафи бозигарони дастаи Кант буд. ҳуҷуми дастаи рақиб ва инҷо тӯб дар дохили дарвоза аз аллакай. бале, дастаи СК Банк ҳисобро кушод дар дақиқаи дуюм ва бисёр ҳам голи зебо буд дар иҷрои Илёсов Ҳусниддин. салаи такрорро мебинем. аз сатҳи дифоъ як пас ба марказ ва дар ҳамин вазъият Азамат Раҳмонқулов натавонист пеши роҳи рақибро гирифта ва Ҳусниддин Илёсов бо як ҳаракат ба пеш гузашт аз Азамат ва дар идома тӯбро ба дарвозаи Чингиз Пинзаев ворид кард. ҳисоб 1-0 акнун. хуб, дар ин рақобат ҳамин ки ба задани хуб дар ҳамин бозӣ ҳар чӣ қадар голҳои бештар зада шавад, аммо қадар рафти рақобат барои мо шумо ҷолибтар хоҳад буд. ҳуҷуми навбати дастаи СК Банк ин бор тӯбро аз даст дод дар ҳамин вазъият футболбози ин даста ва ҳамлаи навбатиро мебинем аз тарафи бозигарони Кант. ҳатто аз канор як зарба ҳам зада шуд аз ҷониби бозигари шумораи 9 Бекзод Султонбеков ва дар ин миён ҳуҷуме ки хуб Дилмурод Шавкатов дошт, бозигарони дастаи Кант онро бартараф карданд, метавонист бисёр хавфнок бошад. аут ба афоидаи дастаи Кант. инҷо Бекзод Султонбеков тӯбро мегузорад барои ҳамдастаи худ ва аз канор акнун мебинем ки ки дубора тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард. бозигари шумораи 8 ирсоли ӯ дарвозабон ин вазъиятро бартараф карда тавонист. Замирбеков Жинишбек тӯбро ба бозӣ даровард ва ӯ хост ки рост ҷониби ҳамдастаи худ тӯбро ирсол кунад, аммо дар ин вазъият Равшан Элибоев ин ҳолатро бартараф карда тавонист.
аз нав ба ҳуҷум мегузаранд бозингарони дастаи СК Банк ва то аз автобус дароварда шуд дигар бора. Дастаи СК Банк дарвозабони Кант ба пеш омад ва ин ҳолатро Чингиз Пензаев бартараф кард. ҳолати бисёр ҷолиб буд. пасу хушипӯй аз тарафи Равшан Элибоев. дар ҳамла боқӣ мемонанд бозингарони СК Банк ва голи дуюм аллакай голи дуюм ҳам зада мешавад. ин дафъа ба задани гол даст ёфт бозигари шумораи 10 Севастиян Мужаев. бале ӯ аз паси ҳам дастаи худ истифода бурд. аз канор бисёр ҳам паси мувофиқ буд барои ҳатто задани гол. ҳоло чунин ба назар мерасад ки паси головарро аз канор Элдор Неъматов анҷом додааст. خب همون گونه که من بالاتر اشاره کردم دسته СК Банк از کشور ازبکستان است و تیم کانت باشد از کشور قرقیزستان. از ازبکستان یک دسته در این مسابقه شرکت کرده ایستادند، از قرقیزستان دو دسته و از ایران یک دسته، از تاجیکستان باشد دو دسته. در اون 6 تیم خب بازی کرده ایستادند در مسابقه جام توحید بانک. بسیار یک ضربه سختی دیگر و اما خیلی هم بلند بود. این ضربه توپ از میدان بیرون گردید. در همین حالت бозингарон як иваз шуда истоданд. اسمی پورای دسته СК Банк البته صنعت کروش بانک می باشد، یکی از بانک‌های خب کشور ازبکستان که همچنین دسته فوتزالی خود را دارد. خب در مرکز میدان دوم می‌یابد. در اختیار بازیگران کانت. باز یک حمله دیگر رو میبینیم از طرف بازیگران کانت. بازی رو مخصوصا بازیگران دسته کانت با هجوم آغاز کرده بودند. خاطرتون اگر باشد اونجا ضربه اول رو از بازیگر دسته کانت زد جنوبی دروازه СК Банк یا اینکه همان صنعت کوریلیش بانک نامین دسته و تامین گونه است. خود بازی ویران میشود اینجا نزدیک به جریمه گاه دسته کانت و اما پس از همان حمله فوتبال بازان کانت برتری را دیگر در اختیار خود نگه داشته
натавонистанд ва бозингарони саноат курулишбанк буд ки фаултар шуданд ва дар идома ҳатто ба задани голҳо даст ёфтанд онҳо. Вазъияти стандарти имконият барои бозингарони СК Банк ҳаст. ҳоло дар ҳамин миён се кас дар пеши тӯб қарор доранд. На, танҳо як нафар боқӣ монд. садошаки довар паси заминӣ ва иҷрои зарба аз тарафи ҳусниддин Илёсов буд, аммо тӯб баргардонда шуд аз ҷониби дифоъгари дастаи Кант. Аут ба фоидаи Кант аст. Ба фоидаи дастаи СК Банк гирифташ. бозам ба ҳуҷум мегузаранд аз нав бозингарони тими кишвари Ӯзбекистон, аммо ин бор тӯб аз майдон берун гардид ва фурсат аз даст рафт. бозам талоши бозингарони дастаи Кант барои ба ҳамла гузаштанд, аммо муваффақ нашуданд онҳо. Ба ҳар ҳол инҷо аут ба фоидаи дастаи Кант аст. дар рафти созмон будани ҳамла Жинишбек Замирбеков аз пой афтид ва натавонист ки ҳуҷуми дасташро ӯ то охир ба хубӣ идома бидиҳад. инҷо як зарбаи дигар ҳам иҷро шуд ва тӯб аз майдон берун гардид. ҳоло умуман агар мо баргузории чунин мусобиқаҳоро нигоҳ кунем ки махсусан баъд аз эълон шудани рӯзи ҷаҳонии футбол дар ҳамин шабу рӯзҳо хеле зиёд баргузор мегардад. чунин мусобиқаҳо, чӣ мусобиқаҳо байни дастаҳои маҳаллӣ яъне дохилӣ, чӣ мусобиқаҳо бо иштироки дастаҳо аз берун хеле зиёд шуданд. инҷо бисёр як зарбаи олиам буд ҷониби дарвозаи Кант ва дарвозабонон тӯбро баргардонд. хуб, ин ҳама сабаби хоси худро дорад. сабаби асосияш ҳам ҳамон тадбире ки аз тарафи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва ҳамон пешниҳоде ки аз ҷониби муҳтарам Рустам Эмомалӣ буд ба Созмони Милал ба хотири эълон кардани як рӯзи муайян, рӯзи ҷаҳонии футбол, ки албатта ин ҳам тасдиқ шуд. рӯзи 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол эълон гардид. бубинед ки чӣ қадар мардумонро имрӯз ин ҷашн ва бо ҳамин баҳона ба ҳам оварданд. чӣ наврасон, чӣ ҷавонон ва акнун мебинем ки дастаҳо аз кишварҳои Эрон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон, яъне ҳамагӣ дар якҷоягӣ дар мусобиқаҳо ширкат мекунанд. ин албатта барои беҳтар шудани дӯстӣ ва барои бозам наздиктар шудан ва барои рушди варзиш дар минтақа, барои ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш таъсири хуб мерасонад. як пешниҳоди дуруст, як қарори дуруст, бубинед ки чӣ қадар таъсири калони худро мерасонад. албатта ҳоло ба чиз дигар мо агар таваҷҷӯҳ кунем, ин ки зери унвони кафа мусобиқаҳои дигар баргузор мегарданд бо иштироки дастаҳо аз Осиёи Миёна, кишварҳои Эрон, Тоҷикистон, Афғонистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Туркменистон. он хуб мусобиқаи дигар аст. онҷо ҳам албатта президенти хуб кафа дар Осиёи Миёна маъз президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳастанд, муҳтарам Рустам Эмомалӣ, ва баргузории он мусобиқаҳо хуб дар ҷои худ. аммо ин мусобиқаи дӯстонае ки бо ибтикори Федератсияи футбол ва умуман дар ҳамоҳангӣ ва хуб зери унвони ҷоми Тавҳид Бонк баргузор мешаванд, ин тамоман хуб чизи дигар аст. ҳуҷуми бисёр ҳам бо суръати дастаи Кант инҷо бартараф карда шуд. саҳнаи такрори ин ҳолатро мо мебинем.
бекзод султонбеков мавқеи зарбазаниро аз даст дод, чаро ки ба фишор овард дар ҳамин ҳолат Севастиян Мужаев. ҳоло акнун дарвозабони дастаи СК банк ё ин ки ҳамон саноат Курилиш банк тӯбро дубора ба бозӣ даровард ва рақобат идома меёбад. Аут. дар маркази майдон ва бозингарони дастаи СК банк тӯбро дар ихтиёри худ гирифтанд. Инҷо паси иҷро кардаи Дилмурод Шавкатов хато рафт, вагарна як ҳамлаи тезу босуръати дастаи СК банкро мо имкон доштем ки бубинем. дар ҳуҷум бохӣ мемонад дастаи СК банк ва зарба аз маркази майдон. бисёр зарбаи сахт буд дар иҷрои Ҷавлон Аноров, аммо зарбаи задаи ӯро дарвозабон Чингиз Пинзаев баргардонд ва ҳоло зарбаи кунҷи аст ба фоидаи бозингарони СК банк. бартараф шуд ин ҳолат. ҷои дастаи Кантро мебинем. тӯб дар дасти дарвозабон. дар иҷрои бозингарони Кант буд, аммо инҷо рақиб иҷоза намедиҳад барои тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ доштан ва бартараф гардид он вазъият. аслан иштирок дар ин мусобиқа метавонад барои дастаҳо ин як марҳилаи хуб ҳам санҷишӣ, ҳам омодагӣ ҳам бошад. фоидаи бозӣ вайрон шуд? На, вайрон нагардид. Танҳо аут ба фоидаи дастаи Кант ҳоло гуфта мешавад аз тарафи довар. инҷо мебинем ки акнун Севастиян Мужаев хуб ба курсиҳои эҳтиётӣ гузашт ва онҷо истироҳат мекунад. зарбаи навбатӣ дарвозабон Равшан Илибоев баргардонд ин зарбаро. ҷайши бисёр баланд ва қоидавайронкунӣ. бархурди сахт ба футболбози дастаи СК банк. саҳнаи такрорро мебинем. корти зард нишон дода мешавад ба Азамат Раҳмонқулов. хуб ба по бармехезад бозингари дастаи СК банк ва метавонад ки бозиро идома бидиҳад. инҷо танҳо аут гуфта мешавад ё зарбаи ҷаримавӣ дода шуд? бале, зарбаи ҷаримавӣ. ҳусниddin Илёсов тӯбро ба бозӣ даровард аз ҳамин мавқеъ ва худаш мехоҳад ҳамлаи дасташро оғоз кунад. дар майдон нигоҳ дошта шуд. пас ба дохили ҷарима гол ва қариб буд ки ҳам дифоъгар ва ҳам дарвозабон фиреб мехӯрд. аллакай ин дуюмин қоидавайронкунии бозингарони Кант буд ва 2-0 шуд акнун қоидавайронкуниҳо дар ин рақобат.
دسته‌ای کم. حالا بازیگران این دسته هم آهسته با بازی وارد میشوند. آهسته آنها هم کوشش میکنند که هجوم نمایند. اینجا ضربه کنجی هم هست. حالا با فایده فوتزال بازونی کانت. با داخل جریمه گل و ضربه زده شد، اما توپ از پهلوی دروازه گذشت. بعد ضربه زده اکبر عثمانов. در مرکز میدان توپ رو در اختیار خود نگه می‌دارند بازیگران دسته کانت. ضربه راست جانبی دروازه روشن الیبویف بود، اما برای روشن الیبویف برگرداندن این ضربه چطوری که دیدیم کاری دشوار نبود. بازم فشار آورده توپ رو میگیرند بازیگران کانت و دروازه‌بان روشن الیبویف توانست که از نو با توپ صاحب شود. هجوم جوابی دسته اسکا بانک چندان طولانی نشد، چرا که توپ رو در میدان نگه داشتن نتوانست. در همین حالت بازیگر شماره 3 امل ابراهیموف باز یک ضربه سخت دیگر در همین حالت. یک بار اکنون 4 بازیگر از دسته اسکا بانک ایواز میشود. بعد از زدن گل‌های یکم و دومی خود دسته اسکا بانک حالا در هجوم‌ها چندان بازیگرانش دقیق بازی نمی‌کنند با مانندی همان دو حالتی که آنها حمله کردند و گل زدند. بعد از آن هم البته یک قطار حمله‌های خوب داشتند بازیگران این دسته، اما در زدن گل دیگر موفق نیستند. البته یک مدتی معین شد. حالا یک هجوم خوبی دیگری دسته اسکا بانک رو می‌بینیم. اینجا دروازه‌بان چینگیز پینزایف توپ رو برگرداند، ضربه رو برطرف کرد. اوت با فایده دسته کانت. حالا اگر بازی همینطور ادامه یافته میگیرد دسته کانت نیز حتما با زدن گل دست می‌یابد، حتما. چرا که آنها کم کم فشار آورده توانسته ایستادند، توپ رو در اختیار خود نگه داشته توانسته ایستادند و در نیمه میدانی اسکا بانک نیز بازی کرده ایستادند. این معنا را دارد که آنها فرصتی زدن ضربه جانبی دروازه اسکا بانک رو هم آهسته پیدا میکنند. بکسو سلطان بیکوف توپ رو از اوت با بازی در آورد. دروازه‌بانی کانت و پیش آمد در این حالت. خب این چینگیز پینزایف بود و با یک ضربه توپ رو به نیمه میدانی دسته اسکا بانک روان کرد. حالا اوت با فایده دسته کانت است. و از کنار کی توپ رو با بازی می‌دارد بازیگر شماره 77 اودیل ایانبویف. پسی او ضربه رو خطا اجرا کرد بازیگر دسته کانت.
ҳамлаи навбатӣ дастаи СК Банк имконият ба ҳатто барои задани гол метавонист ба миён биёяд, аммо бозингари ин даста дар ҳамин ҳолат фурсатро аз даст дод. Элдор Нигматов боз як ҳуҷуми дигари дастаи СК Банк. Аноров ин дафъа натавонист ки дар ҳамон лаҳза албатта тӯбро дар майдон нигаҳ дорад. дар ихтиёри бозингарони Кант ин ҳуҷум идома ёфт ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозингарони Кант. бисёр хуб ҳамларо идома дод Ислом Қодирбек Улу. мубориза дар маркази майдон идома меёбад ва бозингарони дастаи СК Банк тӯбро ба ихтиёри худ баргардониданд. мехост бо ҳаракатҳои фиребандаи худ Севастиян Мужаев рақибро фиреб диҳад, аммо ӯ муваффақ нашуд ва фурсатро аз даст дод. дар ин ҳолат дубора то ба бозидар оварда мешавад ва рақобат идома меёбад. аут ба фоидаи дастаи Кант. инҷо ҳарчанд кӯшиш кард то охир, аммо тӯбро дар майдон нигаҳ дошта натавонист. Акбар Усмонов ҳуҷуми навбати дастаи Кант, инҷо ҳатто метавонист қоидаи бозӣ вайрон шавад. бозам аут, бозам ба фоидаи дастаи Кант. ҳоло бозии ҳар дуи дастаҳо акнун баробар шуд. шояд инро ҳам гуфта тавонем мо ки дастаи СК Банк баъд аз 2 гол задан ба дарвозаи рақиб, ҳоло барои дастаи Кант иҷоза медиҳад ки акнун андак тӯбро дар ихтиёри худ нигаҳ бидорад. ва аз як тарафи дигар ҳоло ин ҳам сабаби асосияш ҳамин аст ки худи футболбозони дастаи СК Банк хуб дилпурона бозӣ карда истоданд дигар, яъне бо хотири ҷамъ бозӣ мекунанд онҳо. яке аз бозингарони дастаи Кант ҳоло андак осеб гирифт. баъд аз ана ҳамин бархурд буд таҳти рақами 88 Азамат Раҳмонқулов. ҳоло ба хуб бармехезад ин бозингар ва бозӣ акнун аз нав идома меёбад. 15 дақиқа аз шурӯи рақобати дастаҳои СК Банк ва Кант аллакай пушти сар гардид. танҳо мо дар оғози рақобат 2 голи бозингарони СК Банкро дидему халос. дар идома дигар ҳар ду тараф қариб ки хуб имкониятҳои голзанӣ чандон зиёде надоштанд. бозам аут. инҷо бозам тӯбро аз майдон Азамат Раҳмонқулов зада берун кард. Ҳусайниддин Илёсов паси ӯ аз аут. ҳуҷуми навбатии дастаи СК Банкро мебинем. дарвозабон дар мавқеи худ нест ва
ҳар ҳол ӯ ба ҷои даркорӣ ва дуруст ҳаракат кардааст. Инро акнун мо дидем. Хоба дар марказ. То бозингарони дастаи СК Банк интима знал ҳоло ба ҳуҷум рафтан мехоҳад. дарозабони ин даста ҳоло ба пеш омада то ва паси дақиқ ҳам буд аз ҷониби ӯ тарафи Дунёр Саидаҳмадов, аммо зарбаи Дунёр Саидаҳмадов хоб аз тарафи дарозабон баргардонида шуд. ҳоло акнун тайм-аут ва дар ин миён мо фурсат дорем ки саҳнаи такрори голҳои дастаи СК Банкро бори дигар бубинем. Ҳусниddin Илёсов голи аввалро бисёр зебо зад ва ин пайғоми ӯ ба ҳама мухлисонеаш ки ин бозиро тамошо карда истоданд. Албатта бовар дорам ки ҳамватанони Ҳусниddin Илёсов аз тариқи телевизиони варзиш онҳое ки имкон доранд ин рақобатро ҳоло дида истоданд. шояд ҳамчунин аз кадом як сомонаҳои дигари интернетӣ. тайм-аут аз ҷониби мураббии дастаи Кант гирифта шуд. бозигарон ба майдон акнун дубора бармегарданд. ва рақобат идома меёбад. бале, Ҳусниddin Илёсов паси ӯ аут. бозам ба фоидаи дастаи СК Банк ба миён омад. инҷо Файзали Сардоров дар экранҳои мо шумо пайдо шуд. коргардон албатта ӯро пайдо кард ва ба мо нишон дод дар нишастгоҳҳои ин майдон. яке аз чеҳраҳои намоён, яке аз ситораҳои дурахшони футзали тоҷик Файзали Сардоров аст. ҳуҷуми навбатӣ дар иҷрӯи бозингарони Кант ва Равшан Илибоев андак осеб дид дар ҳамин ҳолат. дарозабони СК Банк албатта ба ӯ фишор овард бозингари шумораи 11 Нурсултон Салимбеков. دوار бозингари дастаи СК Банкро маҷбур мекунад ки андак ақибтар биистад. ҳоло ҳуҷуми дастаи Кант зарба ва садгузории Жавлон Аноров сабаб шуд ки тӯб ҷониби дарвозаи Равшан Илибоев нарафад ва боз як зарбаи кунҷии дигар ба фоидаи дастаи Кант ба миён меояд. пас ба капитани даста зарбаи ӯ ва голи зебо дар иҷрои бозингарони Кант дар дақиқаи 18-уми рақобат. ба задани гол капитани даста даст ёфт. зарбаи бисёр олии Ислом Қудирбекулу. саҳнаи такрорро мебинем. ӯ бо пои чап тӯбро қабул кард, бо пои чап зарбаро зад. тӯб ба пои
акбар усмонов бархурд ва баъдан ба дарвоза ворид гардид. ин ҳам як пайғоме буд аз тарафи ислом қодирбеглулу. ҳисоб 2-1. ҳоло бозӣ идома меёбад. албатта соли гузашта махсусан дар олами футзал кишварҳои тоҷикистон, узбекистон, қирғизистон, ҳатто эрон, албатта мо медонем ки эрон дар дунё аз ҷумлаи беҳтарин кишварҳое аст ки футзалаш рушд кардааст ва маҳоратҳои хеле ҳам зиёди хуб дар ин кишвар ҳастанд ки ҳатто ба қавли баъзе аз коршиносон эрон метавонад як бора 5-6 мунтахаби хуб дастаҳои мунтахаби футзал дошта бошад. тоҷикистон, қирғизистон, узбекистон дар ҷоми осиё баромадии хеле хуб доштанд ва ҷоми ҷаҳон роҳ ёфтанд. албатта дар ҷоми ҷаҳон худи узбекистон мизбон буд ва баромади тими мунтахаби тоҷикистон ба даври нимниҳоии ҷоми осиё ки дар Таиланд баргузор гардида буд соли қаблӣ ва бо ин дастовард роҳ ёфтанд ба ҷоми ҷаҳон ва дар ҷоми ҷаҳон иштироки бисёр арзанда кардани мунтахаби тоҷикистон. ин худ аллакай нишондоди бисёр баланд буд ва аллакай барои олами футзал фаҳмонд ки мунтахаби тоҷикистон низ дар қатори беҳтаринҳо метавонад биистад ва мубориза барад. агар хотиратон бошад муқобили мунтахаби португалия хуб марокаш ва ҳамчунин як дастаи дигар аз қитъаи амрико мо дар чемпионати ҷаҳон қарор гирифта будем ва онҷо воқеан бар муқобили мунтахаби португалия ки қаҳрамони аврупо ва қаҳрамони ҷаҳон буд, муқобили мунтахаби марокаш ки қаҳрамони африқо буд ва ё Панама буд рақиби сеюми мо ё намедонам бо эҳтимоли зиёд Панама буд ки яке аз дастаҳои қавии дигар аз қитъаи амрико буд. мо бозӣ бисёр арзанда кардем онҷо, бозӣ бисёр арзанда. хуб ҳоло тайм-аут инҷо боз ҳам хуб гирифта мешавад аз тарафи ин дафъа бо эҳтимоли зиёд сармураббии дастаи СК банк ва дар ин навбат дар ин тайм-аут коргардон боз як маводи дигар дорад ки барои мо шумо онро такрор ба такрор метавонад нишон бидиҳад. ин ҳам голи задаи бозингарони дастаи Кант аст. голи задаи Ислом Қодирбеглу аст ки баъд аз зарбаи кунҷӣ албатта ӯ гол зад ва тафовути голҳоро камтар кард. 2-1. бозам зарбаи кунҷист. бозам имконият, на ин дафъа зарбаи ҷаримавӣ аст. имконият барои бозингарони Кант ба миён меояд ва аз ин фурсат ҳоло Женишбек Замирбеков омодааст ки истифода барад ва ӯ шояд зарба мезанад. зарба ҷониби дарвоза, аммо ту ба девурчаи дифоии созмон додаи бозингарони СК банк бархӯрд. аут боз ҳам ба фоидаи бозингарони Кант аст. добрабои навбатиро мебинем. имконият барои Ҳусниддин Илёсов. зарбаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза гузашт. ва дар ин вазъият Аноров тӯбро ба ихтиёри дастааш баргардонида буд дар канори чапи хати ҳамла. мубориза дар маркази майдон идома меёбад. фоидаи бозӣ вайрон нагардидааст. бозингарони дастаи СК банк бо тӯб қарор доранд. дар поёни нимаи аввал онҳо бозам гол задан мехоҳанд. бозигузории навбатии бозингарони
СК Банк акнун ҳуҷуми ин дастаро мо мебинем. мавқеъ барои пас додан, мавқеъ барои зарба задан буд ва Элдор Нигматов рост зарба зад ҷониби дарвозаи рақиб ки бартараф шуд. ҳуҷуми ҷавоби дастаи Кантро мебинем дар поёни нимаи аввал. ин даста ҳисобро баробар кардани аст ва аз канор бозии назарраси Жинишбек Замирбеков буд ва ирсоли ӯро ҳамдастааш истифода бурда натавонист. ба ҳар ҳол зарбаи кунҷӣ аст. сониҳои ба шумор то поёни қисми аввал боқӣ мондааст. аут будааст, на ин ки зарбаи кунҷӣ. дарвозабон бартараф кард ин зарбаро. боз як фурсати дигар ва як зарбаи сахти дигар, аммо ин дафъа аз дарвозаи рақиб болотар рафт туп. ҳоло бо ҳамин ин ҳуҷум бенатиҷа ба поён расид. равшан Элибоев дар ҳуҷум қарор мегиранд бозингарони дастаи Кант. яке аз онҳо аз пой афтидааст. ин бозингари шумораи 11 Нурсултон Салимбеков аст. хуб ҳамин қисми якум ин рақобат ба поён расид бо ҳисоби 2-1 ва мо нимаи дуюми ин бозиро интизор мешавем. финали лигаи конференсҳо Антониагар Бетисро ба қуллаи баландтарин расонад воқеан ба бозингари мардумӣ табдил хоҳад гашт. Челси бо сармояи $1 миллиард
албатта тоҷикистон ҳамчун мизбон бозӣ карда истодан дар ин мусобиқа ва ёдовар мешавем ки дастаҳои СК Банкант ва Сипар ҳамчунин Лиҳуҷон ва ҳамзамон дастаи Соро компания бо ҳам дар як мусобиқа қарор доранд, иштирок карда истодан ва бозӣ карда истодан. خب حالا روز دومی برگزاری این رقابت ها است. البته نه تنها برگزاری بازی ها در نظر گرفته شده است از طرف جام توحید بانک، همچنین در ادامه این مسابقه فستیوال بخشیده به روز جهانی فوتبال برگزار می شود. البته این فستیوال فردا دایر خواهد گشت و در جریان آن فستیوال همچنین یکی از ستاره های درخشان فوتزال فالکاو иштирок мекунад. ин хабар албатта дар саҳифаи футзали тоҷикистон ҳоло нашр гардидааст. мо медонем ки Фалкао бозингари бразилия аст, яке аз чеҳраҳои бисёр ҳам шинохта ва ӯ ба тоҷикистон хоҳад омад. хуб, ҳоло қисми дуюми ин рақобат шурӯъ шуд ва бозӣ идома дорад. ҳар даста нисбат ба нимаи аввал андак худро фаъолтар ҳам нишон дода истоданд ва мо дигар бора ба ҳайъатҳои дастаҳои саноат крилиш банк ё ин ки СК Банк ва Кант таваҷҷӯҳ мекунем. ҳолам ба дастаи СК Банк назар меандозем. аз кишвари Ӯзбекистон рақами 2 Равшан Элибоев, рақами 13 Акбар Усмонов, рақами 7 капитани даста Донёр Саидаҳмадов, рақами 6 Ҳусниддин Илёсов, рақами 3 Амаль Увраимов, рақами 1 Акмаль Ҳазрат Қулов, рақами 10 Севастиян Мужаев, 9 Дилмурод Шавкатов, 15 Суҳроб Розметбоев, рақами 12 Ҷавлон Аноров ва рақами 21 Элдор Нематов. хуб, сармураббии даста Константин Свиридов. ҳоло биёед бубинем ба ин вазъияти стандартие ки ба миён омадааст ба фоидаи бозингарони дастаи СК Банк ва баъд аз ин дар бораи хуб ҳайъати дастаи Кант хоҳем гуфт. Ҳусейндин Илёсов аз кунҷи майдон тӯбро ба бозӣ медарорад. Илёсов ин ҳамон бозингаре аст ки голи аввалини ин бозиро зад аз ҳайати дастаи СК Банк. бисёр як голи зебое ҳам зад дар қисми якум. баъдан ҳамдастаи ӯ ба задани гол даст ёфт Элдор Нематов буд, агар хато накунам голи дуюмро дар нимаи аввал аз ҳайати дастаи СК Банк зад. ва дар поёни қисми аввал бозингарони Кант албатта фаъолтар шуданд. ҳоло як зарбаи дигар дарвозабон тӯбро бартараф кард, баргардонд. хуб, дар поёни қисми аввал бозингарони Кант фаъолтар шуданд ва онҳо голи аввалро заданд. алалхусус капитани даста таҳти шумораи 10 Ислом Қодирбеголу муаллифи голи ягонаи дастаи Кант буд. дар баробари ин гол ҳамчунин ҳамлаҳои бисёр босуръат, тез ва хавфнок доштанд бозингарони тими Кант ва ҳатто наздик ҳам буданд ба ин ки онҳо голи дуюмро бизананд. ҳоло Ислом Қодирбек тӯбро аз даст дод, аммо дарвозабон Чингиз Пинзаев ба пеш омад ва ин ҳолатро бартараф кард. саҳнаи бисёр ҳам дидани буд маъз ҳамин ҳолат. акнун мо ба ҳайати дастаи Кант ҳам таваҷҷӯҳ мекунем. хуб, Чингиз Пинзаев рақами 1, рақами 10 Ислом Қодирбек Улу, рақами 7 Шабданбек Улу Жолдошбек, рақами 88 Азамат Раҳмонқулов, рақами 77 Одил Аянбоев, рақами 9 Бекзод Султонбеков, рақами 21 Кайрат Туткучев, рақами 29 Азамат Милисбегулу, рақами 8 Женишбек Замирбеков, рақами 11 Нурсултон Салимбеков, 2 Акжол Ҳамидов ва рақами 6 Эмрек Айдаркул Улу.
рақобат идома меёбад. Бозингарони СК Банк бо топ қарор доранд. имконият барои Анваров ва ӯ кӯшиш кард зарба занад берун аз ҷаримагоҳ, аммо дифоъгарон бартараф кардан зарбаи ӯро. ва як кӯшиши дигар, ин дафъа Чингиз Пинзаев тавонист ки тӯбро баргардонад. ва ҳоло Чингиз Пинзаев андак осеб ҳам гирифтааст. хуб, ҳоло инҷо мебинем ки чӣ қадар ҷиддӣ аст осеби гирифтаи ӯ. фикр мекунам ин бозингар рақобатро ҳатман идома дода метавонад. дар ихтиёри бозингарони дастаи СК Банк фишор меоранд бозингарони Кант. дар нимаи аввал ҳам тақрибан ҳамин гуна бозӣ шурӯъ шуда буд. аз аввал бозингарони дастаи СК Банк фаъол буданд, пайваста ҳуҷум мекарданд, вале баъдан бозингарони Кант низ оҳиста ба худ омаданд ва бозӣ беҳтар карданд. хулоса ҳамин чиз. садошаки довар хода бозӣ вайрон гардид. рақобат идома меёбад. бо то бозингарони дастаи Кант ҳуҷуми ин тим танҳо то ба маркази майдон идома ёфт. инҷо қоидаи бозӣ бозам вайрон шуд. доварон иҷоза доданд ки бозӣ идома биёбад. садошаки довар ҳам баланд нагардид ва як зарбаи дигар, аммо Чингиз Пинзаев ҳоло дар оғози қисми дуюм ин дарвозабон дар ҳақиқат фаъол аст ва бартараф карда истодааст зарбаҳои рақибро 1-1. Аут. Ба фоидаи дастаи СК Банк аст ҳоло. ҳуҷуми навбати дастаи Кант. зарбаи капитани даста Ислом Қодирбеголу, аммо дарвозабон Равшан Элибоев ин зарбаро баргардонд ва иҷоза надод ки дар ҳамин ҳолат ба дарвозаи дастаи ӯ голи дуюм зада шавад. дарвозабон Равшан Элибоев ҳам ҳоло дар бозӣ аст. ҳоло бозии рӯзи 26-умро мо бори дигар ба хотир меорем. баъд аз ин ҳолат зарбаи бисёрам сахт ва зарба иҷро кардаи Равшан Элибоев
дарвозабони дастаи СК Банк ба ҳамдастаи худи ӯ бархӯрд ва то баъдан аз майдон берун гардид. Соро компания дар бозии рӯзи аввал, рӯзи 26-ум албатта хуб муқобили дастаи Кант бозӣ карда буд ва шумо тасаввур кунед ки дастаи Кант тиме ки ҳоло мо бозиашро тамошо карда истодем ва бо ҳисоби 2-1 аз СК Банк шикаст хӯрда истодааст. Соро компанияро бо ҳисоби 3-4 шикаст дод ва сипар бошад бо дастаи Турон бозӣ кард. Дастаи Туронро бо ҳисоби 7-0 ин даста мағлуб намуд. Ва ҳоло акнун рӯзи дуюм иштароки ман болотар ишора кардам. Албатта ки дастаи хуб сипар бозам бозии худро баргузор кард бар муқобили дастаи дигар аз кишвари Эрон ин дафъа ва он ҷо бар муқобили тими Лиҳоҷон бо ҳисоби 6-1 агар хато накунам дастаи сипар ғалаба кард. ва ҳоло акнун дастаи СК Банк бо ҳисоби 2-1 дар пеш аст нисбат ба дастаи Кант, вале ин рақобат ҳоло идома дорад ва идомаи ин бозӣ метавонад ки хеле ҷолиб ҳам бошад. бархӯрди бисёр сахт дар маркази майдон. қоидаи бозӣ бар муқобили Ҳусниддин Ильёсов вайрон гардид. барқассон ҳам буд ин қоида вайронкунӣ аз ҷониби Женишбек Замирбеков. доварон чӣ қарор мебароранд, ба чӣ хулоса меоянд, ҳоло мо мебинем. саҳнаи такрорро бубинем. бубинед бо даст чӣ гуна зад ба рӯи Ҳусниддин Ильёсов. Женишбек бозингар аз ҳайати даста аз кишвари Қирғизистон. хуб Ҳусниддин Ильёсов акнун ба по бархест. хуб ҳама чиз хуб аст. касе осеб надидааст. бозӣ идома меёбад. корти зард ҳам дода нашуд барои Женишбек. бозингар шумораи 8 аз ҳайати дастаи Кант ва дастаҳо муборизаро идома медиҳанд. акнун пасбақӣ ин ҳатто зарба буд аз ҷониби Чингиз Пинзаев. аммо бо як расиш тӯбро аз майдон зада берун кард бозингари дастаи СК Банк. Женишбек Замирбеков омода аст ки тӯбро ба бозӣ дарорад. бозам нофаҳмӣ байни бозингарон ва рафти бозӣ манъ мешавад. албатта ин бозӣ ба хотири дӯстиву муттаҳидиву ба хотири як дигарфаҳмӣ ин мусобиқа дар он ташкил шудааст. ҳоло ин гуна нофаҳмиҳо байни бозингарон ин чандон хуб нест. бубинед аз куҷо шурӯъ шуд. бозам бозингар аз ҳайати дастаи Кант беэҳтиром мекард нисбат ба онҳое ки дар нимкатҳо
6 та буданд. бозам Жнишбек Замирбеков ин корро кардааст. این فوتبالباز باید کارت زرد رو در حالت اوله در مرکز میدان میگرفت، اما نمیدونم چرا داوران این رقابت او رو در حالت اوله کارت زرد ندادند و خاطر با دست بر روی رقیب برقصد زدنش. شاید ندیدند داوران اون حالت رو، در حالی که سه داور از سه طرف نگاه کرده ایستادند و ژنیشبک هنوز در میدان باقی میموند. از این زاویه دید بیاید بار دیگر نگاه کنیم. گلگردان بسیار خوب و از اون موقعی برای ما نشان داد این حالت را در نوارهای تکراری، در نوارهای سست کرده شده که ما به خوبی دیدیم چی شد آنجا. باز میدان بیرون گردید. خود بازی ویرانه شده است بر مقابل عظمت رحمان قولوف. اوریموف اینجا کارت زرد گرفت برای همین قاعده ویرانکنیش و حالا در حال رو عوض هم کردند. محض بر مقابل ژنیشبک زمیربکوف قاعده بازی ویران گردید. ضربه جریمه‌ای دور دفاعی دسته اسکا بانک برطرف کرد این ضربه رو. هجوم نوبتی دسته اسکا بانک. ژنیشبک توانست که توپ را به هم دستش روان کند، پس به مرکز امکانیت میتوانست به میان بیاید، اما عادل ایامبایف در همین وضعیت چندان پسی خوب داده نتوانست. بازیگرانی کند، پس به کنار اسلام دیگر باره توپ را در اختیار خود نگه داشت و پس آخرینش هم خطا بود و توپ از میدان بیرون گردید. حالا در پیش وقتی زیاد است برای دسته های اسکا بانک و کانت. خب حسابی 2-1 نمیتواند حساب نهایی این رقابت باشد. البته از طرف دیگر میتواند اگر از تا پایان این بازی گل نزند. ولی هر دو تیم هم اگر تصمیم بگیرند که در ادامه باز گل‌های بعدی خود را بزنند، فکر میکنم برایشان امکانیت نه تنها یک بار دو بار بلکه بیشتر از آن
пайдо хоҳад гашт. чунки дар футзал албатта баъзе вақт 5 сония тақдири як рақобатро ҳал мекунад. ҳоло хуб ин бозиҳо бозиҳои дӯстонаам ҳастанд ва инҷо бохт ҳам фоҷиае нест, вале пирӯз гардидан ҳатто дар бозиҳои дӯстонаам лаззатбахш аст. имконият зарба ва топ аз дарвозаи Кант хеле баланд рафт. Аноров ду зарбаро иҷро карда натавонист дар ҳамин вазъият, дар ҳамин ҳолат. пас аз аут ба Равшан Элибоев. Аноров ҳаракати ба марказ, мавқеъ барои иҷрои зарба ва зарбаи сахти ӯро дарвозабон Чингиз Пинзаев баргардонд. дифоъгар ҳам поқиҷ анҷом дод, вале ба топ расида натавонист ва ҳоло зарбаи Кунҷи ба фоидаи бозингарони СК Банк ба миён меояд. бозам фаули дарвозабонро мебинем. соли навбатӣ ва гол 3-1. бале, аввалин гол дар қисми дуюм дар дақиқаи 10 зада мешавад ҳоло ва инҷо Мужаев бозингари шумораи 10 ба задани гол даст ёфт. Севастьян Мужаев ҳисобро тағйир дод. 3-1 ва бо истифода аз зарбаи Кунҷи бозингарони дастаи СК Банк ҳоло голи сеюми худ гӯл заданд. голи чаҳорум дӯстони азиз, ҳамагӣ 25 сония баъд голи чаҳоруми дастаи худро мезанад Севастьян. дар ҳамин ҳолат дӯстони арҷманд ва ҳисоб 4-1 шуд. бисёр бобарорӣ инҷо барои дастаи СК Банк буд. мубинед дарвозабон мавқеъро аз даст дод ва дифоъгарони дастаи Кант низ дар ҳамин ҳолат фаъол нашуданд, махсусан капитани даста Ислом Қодирбек Улу ва аз ин фурсат истифода бурд албатта Мужаев. ҳоло ӯ фишор меорад ба рақибон барои гирифтани туп. бозӣ вайрон нагаштааст дар ин ҳолат. рақобат дар марказ идома меёбад. ҳуҷуми навбатии дастаи Кант, зарба аз ҷониби Женишбек буд, аммо зарбаи задаи ӯ бартараф гардид. аут ба фоидаи дастаи Кант. баъд аз 4-1 шудани ҳисоб акнун аз ин ҷо ба баъд талошҳои бозингарони дастаи
кант шояд бештар мешавад. ва дар нимаи аввал ҳам вақте ки 2 гол задан бозигарони СК Банк, бештар вадан дар хатти дифоъ шишт ин даста. ҳоло зарбаҳои паёпай ҷониби дарвозаи СК Банк ва тӯб аз майдон берун ҳам шуд. хулоса андак заифтар бозӣ кард дастаи СК Банк дар қисми аввал баъд аз 2-0 кардани ҳисоб. ҳоло дар нимаи дуюм ҳам онҳо 2 гол заданд. акнун баъд аз ин шояд андак мавқеъро озод гузоранд барои бозингарони Кант ва худи бозингарони СК Банк дифоъ кунанд. вале то ин ҳам ҳоло чунин ба назар намерасад. оё инҷо зарбаи кунҷӣ ҳаст ё не? мебинем ки Замирбеков Женишбек каме худро нороҳат эҳсос мекунад баъди бархурд бо Суҳроб Рузметбоев. Женишбек ба по бархест ва бозиро идома хоҳад дод. албатта бозингарони дастаи СК Банк муқобили ӯ бисёр шадид бозӣ карда истоданд. ҳоло сабаби асосиашро ҳам мо шумо хуб медонем. имконият барои бозингарони СК Банк метавонист пайдо шавад, аммо на. аут. аз марказ ҳуҷуми навбатии дастаи СК Банк оғоз мешавад. мавқеъ барои задани зарба ва дарвозабон Чингиз Пинзаев тавонист тӯбро баргардонад. ислом Қодирбекулло паси ӯ фурсат ва тӯб дар дохили дарвозаи СК Банк. голи зебо буд дар ҳақиқат дар иҷрои Раҳмонқулов Азамат. ва ӯ ҳисобро тағйир дод. 4-2 акнун ҳисоб. ҳарчанд ба фоидаи дастаи СК Банк ҳам ки бошад, аммо фарқати тӯбҳо камтар шуд. 4-2. дарвозабони дастаи СК Банк Равшан Элибоев ба пеш рафт ва мавқеъро ӯ аз даст дод. хуб, дар ин ҳолат имконият барои Раҳмонқулов шуд ва Раҳмонқулов ба задани гол даст ёфт. то поёни рақобат ҳоло фурсат боз ҳам ҳаст. ислом омода аст барои тӯбро ба бозӣ даровардан. акнун дарвозабон Равшан бояд ки аз нав тӯбро ба бозӣ дарорад инҷо. бозингарони дастаи СК Банк пас ба марказ дубора бо тӯб қарор мегирад дар ҳамин вазъият Акбар Усмонов ва тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дошта натавонист Ҳусниддин Илёсов. ҳуҷуми навбатии дастаи Кант қариб буд ки фурсат пайдо мешуд. қариб буд ки имкониятро пайдо мекард Бекзод Султонбеков, аммо ӯ тӯбро дуруст идора карда натавонист дар он ҳолат ва имконият аз даст рафт. бар ҳол ҳоло дубора тӯб аз аут ба бозӣ дароварда шуд
ва рақобат идома меёбад. ислом қодирбегуло тӯбро аз даст дод. Аноров пасиё ба маркази майдон. Акбар Усмонов натавонист ки ҳуҷуми дастаи СК Банкро идома бидиҳад ва дубора тӯб аз майдон зада берун карда мешавад. хуб, имрӯз ин охирин бозӣ аст дар ҷоми Тавҳид Бонк. фардо албатта ки фестивал ҳам доир мешавад бо иштироки Фалкао, яке аз ситораҳои дурахшонтарин ва яке аз бозингарони номдортарини футзали олам, бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол. ҳуҷум мегузаранд бозингарони дастаи СК Банк, аммо тӯб аз майдон зада берун карда шуд. қариб буд ки Аноров тӯбро мегирифт. зарба аз масофаи дур, бисёр ҳам тезу тунд буд ин зарба, аммо тӯб андак аз дарвоза дуртар рафт. Женишбек зарбаро иҷро кардааст. бозам ин бозингар ҳоло бисёр бо шиддат рақобат карда истодааст муқобили ҳарифон. ода бозӣ вайрон нашудааст инҷо. инҷо андак ҳоло Азамат Раҳмонқулов осеб гирифтааст. зарбаи навбатӣ ва гол. ба задани гол даст ёфт ин навбат Ҷавлон Аноров, бозингари шумораи 12. бубинед, бозам футболбозони дастаи Кант мавқеъҳоро озод гузоштанд. бозам онҳо мавқеъҳоро озод гузоштанд ва ин боис шуд ки голи панҷуми худро бозингарони дастаи СК Банк бизананд. дар ҳамин ҳолат бозингари шумораи 9 ба бозӣ баргашт. Дилмурод Шавкатов 5-2 акнун ҳисоб. фарқияти 3 тӯб дубора нигоҳ дошта мешавад. бозингари панҷум дар майдон аст дар ҳайати дастаи Кант, яъне ҳоло дарвозабон дар канори майдон интизор аст. агар ҳуҷуми дастаи СК Банк шурӯъ шавад, ҳатман онҷо дарвозабон аз канор ба бозӣ меояд. ҳуҷуми навбатиро мебинем. имконият барои задани зарба рост ба дарвоза ва дарвозаи холӣ тӯбро ворид карда натавонист бозингари дастаи СК Банк. ва ҳисоб 5-2 боқӣ монд. боз як ҳамлаи дигар. ин дафъа ҳоло фикр мекунам дарвозабон ба мавқеи худ баргаштааст. Чингиз Пинзаев бо мушкилӣ, вале ба ҳар ҳол тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ доштанд бозингарони дастаи СК Банк. имконияти навбатӣ барои бозингарон аз кишвари Ӯзбекистон ва тӯб ба тири дарвоза бархӯрд. тӯбрабои навбатӣ аз майдон берун гардид. инҷо тӯб боз ҳам нофаҳмӣ байни бозингарон. Женишбек асабҳои худро идора карда наметавонад. ишораҳои Дилмурод Шавкатовро мебинем. ҷониби Дилмурод ишора мекунад ки ором бошад. Женишбек Замирбеков танҳо ин як бозии дӯстона аст. набояд ин қадар асабӣ буд онҷо. аут ба фоидаи дастаи Кант.
имконият барои дастаи СК Банк ва тӯб дар дохили дарвозаи рақиб аст. ки ба задани гол даст ёфт? Бозингари шумораи 9 Дилмурод Шавкатов. бубинед тӯбро маз аз назди пои Женишбек Замирбеков гирифт ӯ ва ҳисобро боз ҳам ӯ калонтар кард ба нафи дастаи худ. 6-2 акнун фарқати 4 тӯб дар ин бозӣ дида мешавад. тайм-аут аз тарафи сармураббии дастаи Кантоло гирифта шуд. خب رقابت ادامه می‌یابد. اکنون کمتر از 4 دقیقه دیگر حالا فرصت هست تا پایانی دیداری دسته‌های اسکا بانک و کانت. اوت با فایده دسته اسکا بانک. دروازه‌بان توپ رو گرفت، برگرداند و اومد این حالت رو برطرف کرد. بازیکنان دسته کانت حالا هرچند سرمربیشون در تایم اوت فکر می‌کنم با اونها توصیه داد و نقشه ها رو فهموند که باید چطور بازی رو ادامه بدهند، اما احساس میکنند که برگشتن بعد از قفا ماندن با فرقت 4 توپ کاری چندان آسان نیست. هجوم نوبتی دسته اسکا بانک، پاس به مرکز، ادامه این حمله رو میبینیم. فرصت برای زدن گل هفتم حتی هست اینجا. در کنار یک نفر دو کس رو درگیر خود سرگردان میکند. سهراب و روزمیتبویف و اکنون اوت با فایده دسته اسکا بانک. فشار میارم بازیکنان دسته اسکا بانک. حالا هجوم نوبتی رو میبینیم، توپ از دست رفت. اکنون با توپ بازیکنان دسته اسکا بانک. حسن‌الدین الیاسov پاسی او ضربه و دروازه‌بان برطرف کرد توپ رو. برگردان فکر میکنم ضربه کنجی است با فایده بازیکنان دسته اسکا بانک. حالا اینجا بله ضربه کنجی تعیین کرده می شود. رقابت بسیار هم سخت. ژنیشبک به داور اعتراض کرد که تو با دستی بازیکن اسکا بانک برخورده است، با دستی اکبر عثمانوف و ضربه جریمه‌ای با فایده بازیکنان کانت حالا داده می شود. نه معذرت، تو با دستی اکبر عثمانوف نه بلکه با دستی سهراب روزمیتبویف برخورده بود. دروازه‌بان
зарбаю ва тӯбро дарвозабони дастаи СК Банк гирифт. Зарба дар ҷавобро ҷониби дарвозаи рақиб ва гол. корро бозигарони СК Банк тамом карданд дар ин рақобат. голи ҳафтуми худро заданд. дарвозабон низ имрӯз аз задани гол бенасиб намонд. Равшан Элибоев ҳоло бо дастбанди капитанӣ маҳз ӯ аст дар майдон. аут ва фоидаи дастаи Кант. камтар аз 2 дақиқа дигар то поёни ин бозӣ боқӣ мемонад ва ҳоло то поёни ин рақобат бозингарони дастаи Кант оё голе зада метавонанд ё не? мебинем. бозони дастаи Кант фикр мекунам аллакай бохти худро онҳо пазируфтанд, аммо бозингарони СК Банк ҳанӯз барои задани гол иштиёқи зиёд доранд, хоҳиши зиёд доранд. зарбаи навбатӣ аз тарафи капитани даста Ислом Қудирбегулу тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун гардид. чӣ шуд? идовар ишора мекунад бояд дарвозабон дертар тӯбро ба бозида рад. хуб инҷо акнун иҷоза дода шуд ки тӯб ба бозида роварда шавад. ҳуҷуми навбатиро мебинем. фоидаи бозӣ вайрон шуд дар марказ. яку якбора 2 нафар аз по афт диданд. боз ҳам Женишбек Замирбеков аст. ҳоло ба ӯ корти зард доданд ин дафъам ё чӣ нафаҳмидем. ё бозингари дигар ҳоло корти зард дода шуд. саҳнаи такрорро мебинем. шояд инҷо ба Салимбеков Нурсултон корти зард доданд. бале, ба Салимбеков корти зард дода шуд. як ҳуҷуми дигари бозингарони СК Банк, аммо бенатиҷа ба анҷом расид. ҳолати бисёр хавфнок буд. Салимбеков бо тӯб кӯшиш мекунад ки тӯбро дар ихтиёри худ нигаҳ дорад, аммо муваффақ нагардид. Равшан Элибоев, Ислом бо тӯб, зарбаи ӯ ва аут. сония ба шумор воқеъ мемонад то поёни рақобат. барои ҳадақал задани як голи дигар бозӣ карда истодан бозингарони дастаи Кант. аут. зарбаи навбатӣ ва бо ҳамин тамом. рақобат байни дастаҳои СК Банк ва Кант дар ҷоми Тавҳид Банк дар шаҳри Хуҷанд дар қасри варзиш ба поён мерасад. бо ҳисоби 7-2 дастаи СК Банк аз кишвари Ӯзбекистон бар муқобили дастаи Кант аз кишвари Қирғизистон ғалаба кард. албатта ин мусобиқа ёдовар мешавем ки бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол баргузор гашта истодааст. иномиддин аҳмадзод бо ҷамъи ҳамкорони техникиам дар хидмати шумо будем. то дидорҳои дигар сарбаланду пирӯз бошед. хайр.